Ассалому алейкум тамошобинони азиз. Чхеле ки медонам атон хай шабакаи Голос Мигрантай. И бародармон Илҳом номдора. Мо навоша дар як канал тамошо кардем. Гуфтанд ки документаша гум кардагиай ва кам-кам хотирашам гум кардагиай. Ҳуҷҷат надорӣ, не? Поч хеле под майб нашнасоти ё? Дард кистара гаштани бисёра дард кист. Мо чикор карда бачаҳоро ёфтем, суроғашона омадем. Бачаҳо беҳтарин кора кардиянд. Бачаҳои Фархо ака ҳазор раҳмат мегӯем бачаҳода ки чанд рӯз дар квартира раҳ додисияндш, дар квартирашон нигоҳш кардиянд, хушрӯ хӯрока ҳама чиз 100% кама пурсидан бачаҳо нағз нигоҳ мекунанд, мега беҳтарин ай. Лекин мутаассифона документ ҳуҷҷат надорад ки бачаҳо ягон ҷои кор да бигиранша. Ҳамин хотир Тоҷикистон дам ёфтем хонагиёшона хай намегӯем аниқай куҷо. Ба ҳар ҳол мо суроғаша ёфтем. Аз хонашон ксерокопияи паспорти тоҷикиша мо даравон кардам. Насиб боша рафта аз консулгари Тоҷикистон ки дар Москва аст, рафта аз онҷа мо ҳуҷҷати баргашт ба ватан мегирем, справка возвращения на родину. Ва ҳамроҳи ин бачаҳо чипта мехарем, билет мехарем, ба Тоҷикистон равонаш мекунем. Худо хоҳад. Бародар ака Илҳом ҳама документа гум кардагием, ҳеҷ надорем. Ҳеҷ надорем. Баъд чӣ хела ёзи поҳод, чӣ хел шид поҳод волям дарс кардеста? Поҳод кам-кам ҷои соз шидеста, на? Хона мерай роид кунем. Кор намекунем, биёрам документ нест, дар ягон ҷо кор намегиранд. Агаре ки бе документ бо қатъан нигидов спецприёмник мебаранд. Ҳамин хотир хай қатъи ҳами акҳо як рӯз ду рӯз дига мести то вақте ки мо ай консулство мегирем справкаи возвращения на родину ва билет мегирем, равонаш мекунем. Барои чӣ навора кардам бародаро? Барое ки бисёриҳо дар видеои пешинанги ма дидум гуфтанд ки специально ҳамхали кардеста. Хелша не специально нестай. Мо қади хонагашон гап задем, кам саломатишам хуб нестай. Дар ҳақиқат гум кардаги документоша барои мақсади дуюм видеоро карданам дагия ки хеле ҳолатҳо дар тамоми шаҳрҳои Россия бисёр мо вомехӯрем. Илтимос бачаҳо ранганами бародарои фархорӣ шумо ҳам ибрат бигирем, бачаҳоро ёрдам кунем. Вақте ки мебинем як бародар дар хали ҳолатай ҳичка хали кор чӣ мегӯянд застрахован нестай. И ба сари ҳама мешава, рӯзеш мешава ки ҳалатҳо меояд ба сари ҳар як кас. Мо фикр кардем бародар ягон рӯз задиям барои ҳамаша гум кардагия ки не ки хали ҳолат шудагӣ набуда, шикр задагӣ нестандаш, ба худаш камтар мазааш нашидай. Хуб дӯстони азиз, хай бо дар давом чӣ кор шид, то билет харидан, то аэропорта шинонда бародара хонашон равон кардан, ба навор гирифта шумода нишон метиҳем. Мақсад ҳамин ки барои дигарҳо ибрат шавад бародаро. Ҳамин корро ҳатман бикунем ки тоҷикои мо дар ғарибӣ хорзор нашаванд. Хай бародарои азиз, инаи ака Илҳома ки чанд қафеш дар ютуб дида будемш, истодио мегуфтанд ки хотираша фаромӯш карда, не камтар саломатиш нашида, мо мирустай инаи бачаҳо акаи Мақсуд, ҳама бачаҳои фархоранд, маладесанд, қансона бузананд, дигаро ибрат бигирен. ҳамихе ягон бародароро ки мебинен ҳамхали камтар вазъиятш безебай, ина ҳамхали ҳамақа дастгирӣ кунем, ина сару формаи навш харидан, ҳама сар фоиз. ай бачаҳои фархор беҳад миннатдорем. бачаҳои ҳама ҷоро даъват мекунем ки ҳамхали ибрат гиранд, ҳамхали бародароро ки меоманд дарав дастгирӣ кунанд, дарав хона равон кунем, то ин ки ягон тоҷики мо дар Москва, на фақат дар Москва, умуман дар Россия хорзор нашавад. Барои ин хотир ҷа ҳамаи бачаҳоро ман ҳазору раҳмат мегӯям. ҳайтани падару модарам бародар, ман падару модараш гап додам, беҳад миннатдорам. ҳамаи хеле ки раҳмати ҳама ба гуфтам, ман ҳамаро шумода мерасонам. ҳазор раҳмат ҳаматон ба бачаҳо. хай мои бародарам мошин ки мебарем, соати 10 регистрацияш дӯстонатон дар Москва толоб мехӯрам. дар мисракай насиб дар мисра майли Малаш бача хуб. Мерем ака. Хай. Ака Илҳом, саломатӣ чӣ? Майна шако, ҳазор раҳмат шумода.
майли хай шумо гу бачаҳоя раҳмат шумо гу раврадем раҳмат гап нест инам хеле хай меравем акай муидина қатимон как всегда акай муидин да гап нест акай муидин дам фақат ёрдам мекунад кардом як кори хайр накунем ки қатимонай акай муидинам ҳазор раҳмат хай буд аэропорт ба бародар илҳомҷон қати хайрхиш кардем ҷам як навор мекунем шуморо нишон медиҳем Tamam vereyim. Sen de kurduysa kaylo. Sozay. Yok hayrat. Şapka da sarı. Hayır registratsiya şavad. İnşallah ravon mekineyim akay loma meravan azli padar mı? Kaylom. Megom şigavna. Kaylom khali barodaru. Kaylom astenu saat ko'zay xonam mirava xirsanday. Barodaru nafar registratsiya sar shida kaylom yana ham shahidshonda. وابسته کردیم میگیرم میبرم شما روزکای من با شاید هستم که دیمان موضوع یا نیست مال خیر خوب دوستای عزیز کی لهم روان کردیم رفتک رجیستراسیون همه چی گذاشتن و داید رو یک کم ترک خاطی بچه‌های قرقیز یک کم ترک گپمون گرفت برای که نگاه کردستم رفته بیرون پلیسا رو آورده در اون درون جایی که بچه‌ها نوبت رسیدگان برای رجیستراسیون اونجا دا نشون داده با دست خط نشون داده که اینا ها گفته آنا میای گفته نشون داده روز دیگه بچه‌ها رو برده در اونجا 5000 3000 1000 جریمه کردن برای خیلی بسیاری بچه‌های ما رجیستراسیون فالشی دوران می‌خواد دکومنتشون بزیبای ما خاطی بچه‌های قرقیز گپ زدم یا فهموندم شون لیکن به هر حال با فکرم تا آخر خوب نفهمیدم بچه‌ها وقتی که ماشینتون قطعی می‌بینین بوری بسیار دوره همین قرقیزا برای باشون قطعی می‌بینن برای میگن که سومکاتون تو دارن میبریم وقتی میپرسن که چند سومه بیجیشون نشون میتونن در بیجی که 300 روبل نوشته وقتی درون میوی میگه که ای هر یک سومکا 300 روبل همینجا разногласия میشه با اینشون نمیفهمن بچه‌های توجیکان سوم نمیتونن میگه سوز نفهمودی میره میلیسا رو میبره میلیسا میگیره بچه‌ها رو 3000 4000 جریمه کرده در همین درون من خنیا کردم که صبر نکردم دیگه تو خاط نشد کردم رفتم خاطرون یک گپ زدم ما چند کسی دیگه ما چنگولی پلیسو خلاص کردیم فهموندیم که یه فقط بیجیک نشون میتونن نمیدونن درست نمیفهمونن که یک سومکا 300 واسه گپ همین میرم یک معلومات برای بچه‌هایی که مثلا خانه رفتنین همون قرقیز بچه‌ها میبیان در بیجیکشون 300 روبل نوشتگی اما بر نتین یکی درست قچون اول پرا مصلحت کنین و یا یک سومکا 300 روبل میگیرن شما 3-4 سومکا دارین داخل میدورین میگن 1200 1200 تی نوارا جنبس میکنین برادرای عزیز برای بچه‌های فرخور حضور رحمت میگن که اکیل هم دستگیری کردن چند روز در خونه‌شون نگاه کردن و یاردم کردن که مثلا بلیچ بگیریم سر لباس بگیریم با وطن روانش کنیم